салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. дар замони техникаву технологияҳои пешрафта имрӯзҳо донистани якчанд забон ба ҷо забони модари худ барои ҳар як ҷавону наврасон зарур аст. ҳар қадаре ки инсон забонҳоро донад, ҳамон қадар имкони бештар дорад. баъзе одамон забонро аз он сабаб меомӯзанд ки он барои кор лозим аст. дигарон бошанд ба хориҷа сафар мекунанд ё бо тиҷорат машғул мешаванд. ҷавонон бошад барои таҳсил дар хориҷи кишвар аз забонҳо истифода мекунанд. талаботи ҷаҳони муосир бошад майл ба забонҳои англисӣ, русӣ, хитоӣ, олмонӣ ва арабӣ дорад. чуноне ки қайд намудем, мо дар замоне зиндагӣ мекунем ки робитаҳо бо мамлакатҳо ва халқиятҳои гуногун то рафт васеътар инкишоф меёбад. пас аз хатми мактаб, новобаста аз он ки мо кор мекунем ё кадом касбро интихоб мекунем, донистани забони хориҷӣ ҳадди ақал як забон метавонад зарур бошад. омӯзиши забони хориҷӣ осон нест. ин як раванди тӯлонӣ аст ки вақт ва кӯшиши зиёдеро талаб мекунад. новобаста ба душвориҳои ҳамаи забонҳои ҷаҳон, ман забони англисиро интихоб мекунам, чунки забони муҳимтарини ҷаҳон аст. забони муносибатҳои сиёсӣ, илмӣ, тиҷоратӣ гардидааст. ин забони технологияи компютерист. бисёр адабиёти илмӣ бо забони англисӣ навишта шудааст. ин танҳо фикри ман буд. шумо аз пайи омӯзиши кадом забон ҳастед? андешаҳои худро дар комментария нависед. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.